гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон мавқеи вакилони дифоъро месанҷад. набудани барқ дар беморхонаҳои Тоҷикистонро бо генераторҳо ҷуброн карданиянд. шоҳроҳи Помир аз сеюмин роҳҳои зеботарини сайёра дониста шуд. дар Эрон ҷияни Алии Хоманаӣ роҳбари олии ин кишвар ба иттиҳоми пуштибонӣ аз эътирозҳо боздошт шуд. аз 28 ноябр то 9 декабр гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид Мери Лолор дар Тоҷикистон ба мавқеи вакилони дифоъ баҳо медиҳад. ин сафар имкон медиҳад ки вазъи ҳомиёни ҳуқуқи башар ва мушкилоту чолишҳои аслии ҷомеаи шаҳрвандӣ дар кишвар баррасӣ шавад. хонум Лолор ҳолати татбиқи эъломияи ҳомиёни ҳуқуқи башар ва дигар санадҳои дахлдори байналмилалии ҳуқуқи башар дар Тоҷикистонро месанҷад ва хулоса хоҳад кард ки то чӣ ҳад барои ҳомиёни ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон фазои мусоид ва ҳавасмандкунанда барои анҷоми фаъолияти қонунӣ ва осоишта ҷиҳати пешбурд ва ҳимояти ҳуқуқҳои инсон муҳайё аст. аз ҷумла қонунгузорӣ, сиёсат, муҳити умумии сабти ном ва идоракунии созмонҳои ғайриҳукуматӣ, озодии баён, ҷамъомадҳои осоишта ва дастрасӣ ба кӯмаки ҳуқуқӣ дар Тоҷикистон аз ҷониби ин хонум санҷида хоҳад шуд. дар ҷараёни сафар коршинос бо намояндагони ниҳодҳои давлатӣ, ҳамчунон масъулони Созмони Милали Муттаҳид, намояндагони созмонҳои минтақавии ҳуқуқи башар, аъзои созмонҳои шаҳрвандӣ ва ҳомиёни ҳуқуқи башар, ҳуқуқшиносон, рӯзноманигорон ва дигар ҷонибҳои манфиатдор мулоқот хоҳад кард. пас аз анҷоми санҷиш хонум Лолор нишасти матбуотӣ баргузор намуда, мушоҳидаҳои муқаддамотии худро бо расонаҳо баён мекунад. нишасти хабарӣ рӯзи 9 декабр дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар Душанбе баргузор мешавад. хулосаҳо ва тавсияҳои гузоришгари махсус моҳи марти соли 2024 ба шӯрои ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод карда мешаванд. мушкили таъминоти барқ дар Тоҷикистон аз мушкилоти асосӣ арзёбӣ шуда ба иттилои шаҳрвандон нерӯи барқ дар навоҳӣ бо маҳдудият дода мешавад. дар беморхонаҳо даҳҳо беморон аз сабаби қатъи барқ дар ҳолати амалиёт кушта мешаванд. бинобар ин имрӯзҳо муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон ҳолати қатъи интиқоли барқро пешбинӣ карда, дар ҷумҳурӣ 886 адад генераторҳои тавлиди барқ омода кардаанд. ҳамчунин барои онҳо зиёда аз 57 000 литр сӯзишворӣ захира шудааст. вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон дошт ки дар сурати қатъи интиқоли барқ генераторҳои мазкур ба кор дароварда хоҳанд шуд. маврид ба зикр аст ки бар асоси қарори ҳукумату фармоиши вазорат ситодҳо барои омодагӣ ба зимистон ташкил шуда, ба иттилои масъулин чораандешиҳо дар ин самт идома доранд. сатҳи иҷрои нақшаи омодагӣ 99% арзёбӣ шудааст. эълони 99% омодагии кишвар ба зимистонгузаронӣ дар ҳоле аст ки 70% аҳолии кишвар барқ надоранд. ба беморхонаҳо пайвандони беморон гармкунаку ҳезум мебаранд. даҳҳо маълумот дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд ки масъулини муассисаҳои таълимӣ аз волидон хоҳиш мекунанд ки дар ҷамъоварии ҳезум ба мактаб кӯмак кунанд. раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ахиран дар як мулоқоташ бо фаъолону сокинони шаҳри Норак маҳдудияти интиқоли барқ дар шаҳру навоҳиро эътироф намуд. Эмомалӣ Раҳмон гуфта буд ки лимити барқ муваққатӣ буда ба хотири дар фасли сармо бо барқ пурра таъмин намудани аҳолӣ ҷорӣ шудааст. аммо фасли сармо ҳам расиду бебарқӣ бартараф нашуд. дар ҳамин ҳол Тоҷикистон ба кишварҳои ҳамсояи Афғонистон ва Узбекистон барқ мефурӯшад. шоҳроҳи Помир дар радабандии зеботарин роҳҳои сайёра ки аз ҷониби Ратинг Авто тартиб дода шудааст ба сегонаи аввал дохил шуд. дар радабандӣ ҷои аввал шоҳроҳе ки аз болои дараи Вернон дар Фаронса мегузарад қарор дорад. ин роҳ 25 километр тӯл мекашад. баландии максималии трек аз болои дара 700 метр аст. дарозии умумии дара каме бештар аз 100 километрро ташкил медиҳад. дар ҷои дуюм шоҳроҳи Далтон, яке аз роҳҳои зебои Аляска ва Иёлоти Муттаҳида. гарчанде ки дар ин ҷо асфалт танҳо дар якчанд шаҳр мавҷуд аст ва он 666 километр тӯл мекашад. шоҳроҳи Помири Тоҷикистон сеюмин роҳи зеботарин дар ҷаҳон, баландтарин роҳи кӯҳии хоки сайёра аз шаҳри Хоруғи Тоҷикистон то шаҳри Оши Қирғизистон тӯл мекашад. роҳ аз чанд ағба мегузарад ки пасттаринаш Талдиқ дар баландии 3600 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст
و عقبه اکبیتال به نقطه بالای بام جهان هم شفت است. کوه پامیر را از زمانهای قدیم بام جهان مینامند. فریده مرادخانی، جیانی رهبری روحانی ایران آیت الله علی خامنه‌ای، پس از آنکه از جامعه جهانی خواست همگونه ارتباط با حکومت ایران را قطع کنند، بازداشت شد. در این باره CNN و رایترز خبر می‌دهد. محمود برادری فریده به رسانه‌ها گفته است که خواهرش روز چهارشنبه 23 نوامبر زمان بازداشت شده است که طبق حکم دادگاه به دادستانی مراجعت کرده است. مرادخانی در یک اظهارات ویدیویی‌اش که در شبکه‌های اجتماعی پخش شده است گفته است که حکومت ایران با آنهایی که مقامات ایران را تنقید می‌کنند در جنگ است. مرادخانی از کشورهای دموکراتی خواسته است که نمایندگان خود را از ایران برگردانند و نمایندگان ایرانی را از کشورهای خود اخراج کنند. ایده از خبرها حاکی بر آنند که فریده مرادخانی الکی روز 13 ژانویه هنگام بازگشت به خانه بازداشت شده بود. به گفته سازمان‌های مدافع حقوق بشر، پس از بازداشتی او خدمات امنیتی ایران منزل مرادخانی را کفت‌وکاف کرده برخی از اشیای او را مصادره کردند. فریده و محمود مرادخانی فرزندان علی تهرانی، شوهر خواهر بدری حسینی خامنه‌ای، روحانی مخالف هستند که در ماه اکتبر درگذشت.